вақт ва замон дар коинот. коинот маконест ки ҳамаи ҳастиро дар бар гирифта. замин ва замоне ки мо дар он ҳастем дар дохили ин коинот қарор дорад. чӣ гуна мо гузари замонро мефаҳмем? албатта ки ба воситаи соат, ва соат худ ҷузъи рӯзу моҳу солест ки аз рӯи чархиши замин дар мадори ситораи офтоб ҳисобгирӣ шудааст. ин вақте аст ки мо медонем ва аз он истифода мебарем. вале дар ин ҷо саволе ба миён меояд ки оё дар коинот чӣ? дар он ҷо вақт вуҷуд дорад? аз нигоҳи назари Эйнштейн вақт ин мутлақ нест, вақт нисбӣ аст. фазое ки моро иҳота кардааст чорченека аст. яке аз ченакҳои вай вақт аст. вақт яке аз ченакҳои коинот аст. вақт мутлақ нест ба ин маъно аст ки вобаста аз шароит, вобаста аз муҳит гузариши ё ки ҷараёнгирии вақт гуногун мешавад. муҳите аст ки вақт тез мегузарад, муҳите аст ки вақт оҳиста мегузарад. дар ҷойҳое ки ҷозиба зиёд аст, дар он ҷо гузариши вақт суст ҷараён мегирад. дар ҷойҳое ки ҷозиба суст аст таъсираш, он ҷо вақт тез мегузарад. мана масалан офтобро мегирем. офтоб ҷизми марказӣ дар системи офтоб аст, дар низоми офтоб аст. мо чӣ қадар ба офтоб наздик шудан гирем, ҷозибаи таъсири офтоб ба мо зиёдтар мешавад. аз сабаби он ки ҷозибаи зиёд мувофиқи назари нисбати Эйнштейн, ҷозибаи зиёд фазоро каҷ мекунад. вақте ки фазо каҷ мешавад, дар ин ҳолат гузариши вақт суст мешавад. чӣ қадар масса зиёд бошад, каҷчаи фазо зиёд шуда гузариши вақт суст мешавад. дар наздикии офтоб гузариши вақт суст аст ва дар берун аз офтоб, дуртар аз офтоб. ҳарчи аз офтоб дуртар шудан гирем, ҳамон қадар гузариши вақт тез ба амал меояд, чунки каҷчаи фазо камтар аст. маълумотҳое ки ҳар рӯз ба мо омада мерасанд, албатта ба воситаи узвҳое ки дар мо ҳаст, онро дар худ мегирем. акнун масъалаеро ба миён мегузорем ки чӣ гуна ин маълумотҳо барои мо дастрас мешаванд. қабули маълумот албатта бевосита дар узвҳои ҳиссии мо таъсир расонда, дар натиҷа ангезандаҳоро ба амал меорад. масалан, мо он гоҳ садоеро мешунавем ки мавҷи садо омада пардаи гӯши моро ларзонад. дидани ашё низ ҳамон вақт амалӣ мегардад ки ба чашмони мо рӯшноӣ омада афтад. танҳо дидани чизҳое барои мо имконпазиранд ки ё нурро мебароранд, ё инъикос мекунанд, ё нурро мешикананд. мо офтобро мебинем, зеро он нур меафканад. ва ҳама чизҳои дар замин бударо мебинем ки онҳо нури офтобро инъикос мекунанд. шабонгаҳ бошад, мо атрофро хуб дида наметавонем, зеро дар шаб нурҳои офтобӣ вуҷуд надорад. дар натиҷаи ҳамаи ин, узвҳо ба воситаи рӯшноӣ ё садо ба худ маълумот гирифта, онро ба мағзи сар интиқол дода, дар он ангезишро ба вуҷуд меорад ва маълумотро дар худ мегирем. маълумотҳое ки аз коинот гирифта мешаванд дар бораи кадом замон ба мо маълумот медиҳанд? омӯзиши кайҳон албатта бисёр чизи ҷолиб аст. агар мо гӯем ки ба таври куллӣ оиди ҷирмҳои осмонӣ маълумоти пурра мегирем, айни замон мо хато мекунем. чунки аз объекте ки мо вай мушоҳида мекунем, оиди вай маълумот гирифтан мехоҳем, вай дар масофаи хеле дур ҷойгир аст ва ба воситаи рӯшноие ки меафканад, ба воситаи рӯшноии афкандаи он мо маълумот дар бораи вай мегирем. дар бораи динамикаш, ҳаракатуш, дар бораи хосияти физикиш, химиявиш мо маълумот мегирем ба воситаи рӯшное ки вай меафканад. коинот бениҳоят васеъ аст ва ҳар як ҷирме ки мо меомӯзем оиди хосияти вай, оиди мавҷудияти вай агар маълумот гирифтан хоҳем, оиди табиати физикаш маълумот гирифтан хоҳем, ҳолати кунунии онро
мо сабт карда наметавонем, чунки масофаи байни объектҳои кайҳон ва низоми офтобӣ ё ки худи замин хеле зиёд аст. аслан маълумоте ки мо оиди ҷирмҳои кайҳон мегирем, ин ба воситаи рӯшное ки онҳо меафкананд, ба воситаи рӯшноии афкандашон мо мегирем. агар мо оиди галактикаи наздиктарин ки дар бурҷи Андромеда ҳастад, агар маълумот гирифтан хоҳему ҳолати кунунии онро сабт карданӣ шавем, мо ҳолати кунунии вай сабт карда наметавонем, чунки масофа аз галактикаи мо то галактикаи наздиктарин ҳамун дар бурҷи Андромеда буда 2.5 миллион соли рӯшноӣ ҳастад. рӯшноӣ бо сурати 300 000 километр ҳаракат мекунад. ҳамон рӯшноӣ бо сурати 300 000 километр баъди 2.5 миллион сол аз галактикаи наздиктарин ба мо мерасад. мо ҳолати кунунии онро сабт карда наметавонем. вай агар мо ҳозир галактикаро мушоҳида кунем, ин ҳолате буд ки ҳамон галактика 2.5 миллион сол пеш дошт. акнун маълум шуд ки ҳодисаҳо ба воситаи садо ё рӯшноӣ фаҳмида мешаванд. ҳаракати рӯшноӣ дар як сония ба 300 000 километр баробар аст. тасаввур кунед ки дар як сония бо суръати 300 000 километр ҳаракат намоед. бо ҳамин суръат дар як сония тақрибан 7 маротиба кураи заминро чарх мезанед. аз ин ҷо хулоса баровардан мумкин аст ки рӯшноӣ аз ҷисм то ба мо дар фосилаи ягон вақт омада мерасад. ҳамин гуна ки рӯшноии офтоб дар муддати 8 дақиқа омада то ба замин мерасад. яъне он нуре ки чашми мо дар ҳоли ҳозир қабул мекунад, ҳодисаи 8 дақиқа пешро инъикос мекунад. дар ин маврид фаҳмида мешавад ки чӣ қадар ҷисм аз мо дар масофаи дур воқеъ бошад, ҳамон қадар нури он дар муҳлати дуру дароз то ба мо омада мерасад. агар фарз кунем ки ҷисм дар масофаи 3 миллион километр дуртар аз мо ҷойгир бошад, инъикоси нури вай ба мо дар муддати 10 сония мерасад. дар ҳолати қабул намудани рӯшноӣ ба воситаи он мо метавонем дар бораи ҳаҷм, шакл ва масофаи он ҷисм маълумот гирем. ҳамин гуна сайёраву ситораҳое дар ин коинот вуҷуд доранд ки онҳо дар масофаи миллиардҳо соли рӯшноӣ то ба мо ва ё дуртар аз он воқеъ ҳастанд. мисол мегирем ситораи Пироксима Сентавра ки дар дурии 4,3 соли рӯшноӣ аз мо воқеъ аст. агар ягон таркиш дар ин ситора ба амал ояд, мо онро пас аз муддати 4,3 соли рӯшноӣ мушоҳида карда метавонем. дар ин ҷо нур ҳамчун вазифаи хаткашро иҷро мекунад ки агар пас аз ин ҳодисае ки дар давоми 4,3 соли рӯшноӣ хабари он ба мо омада расид, боз ягон ҳодисаи дигар дар он ҷо ба амал афтад, барои фаҳмидани ин ҳодиса боз ба муддати 4,3 соли дигар интизор хоҳем шуд. албатта мо дар гузаштаи кайҳон ҳозир вуҷуд дорем. барои чӣ? чунки мана масалан мо ситорае ки мушоҳида мекунем, ситора дар 100 соли рӯшноӣ ҷойгир аст. мо ҳамон ситораро мушоҳида мекунем. ситора, нуре ки аз ситора меояд, дар муддати 100 сол ба замин мерасад, бо сурати рӯшноӣ меояд. дар муддати 100 сол ба замин меояд. ин ҳамон ҳолати ситораро ифода мекунад ки ҳамон ситора дар муддати 100 сол пеш дошт. ҳолати кунунии онро мо пешгӯӣ карда наметавонем, чунки ҳолати кунунии он боз 100 соли дигар лозим аст ки мо ҳолати кунунии онро бо сурати рӯшноӣ бо рӯшноии афкандаи ситора бо сурати рӯшноӣ меояд, баъди 100 сол бо ба замин мерасад, бо мо вай ба қайд мегирему дар бораи вай маълумотҳо гир меорем. имрӯзҳо ки техникаву дастгоҳҳои алоқа рушд намуданд, иттилоотро фавран аз як гӯша ба як гӯшаи сайёра бурда мерасонанд. лекин иттилоот расонӣ низ дар баробари бузургии коинот фаврӣ нест. зеро мавҷе ки мо мефиристем, аввал онро моҳвораҳо ба худ гирифта, аз он ҷо баъд ба нуқтаи қабули иттилоот мефиристанд. ҳаракати ин мавҷҳо ба суръати рӯшноӣ баробар буда, барои қабули ин маълумотҳо вобаста ба масофаашон вақти муайяне зарур аст. ҳамон қадар масофа миёни онҳо зиёд бошад, муддати вақт зиёд мешавад.
дар баробари ин масофаи ситораву галактикаҳо чунон дур аст ки маълумот аз онҳо пас аз ҳазорҳову миллионҳо сол омада ба мо мерасанд. он нуре ки мо мегирем маълумоти гузаштаро инъикос менамоянд ва мо онҳоро омӯхта дар бораи гузаштаи он маълумот мегирем. имрӯз ба мо нури ситорае меояд ки шояд кайҳо мурда бошад. нури офтоби мо ҳам рӯзе ба он ситора ё сайёрае мерасад ки ҳанӯз вуҷуд надорад. ин шаҳодати беканории коинот аст ки мо барои дарёфти кӯчактарин асрори он ниёз ба донишандӯзии зиёд дорем. пеш аз ҳамин ки телескоп ихтироъ гардад, маълумотҳо дар бораи коинот бисёр васеъ набуд ва инсонҳо тақрибан чанд сайёраи гирди атрофи худро медиданду аз коинот ин гуна бузургӣ қарор дорад хуб огоҳ набуданд. ихтирои телескоп чӣ таъсир бар рушди илмии астрономия гузошт? албатта вақте ки телескоп ҳоло кашф нашуда буд, дар бораи сохтори кайҳон, дар бораи васеъгии кайҳон маълумотҳои содда пешниҳод шуда буданд, моделҳои кайҳон пешниҳод шуда буданд. вале вақте ки соли 1609 олим Галилео Галилей телескопро кашф кард, телескопро сохт, вай телескопро ба осмон роз карду ҷирмҳоро аз ҷумла офтоб, ҷирмҳои осмониро, офтоб, моҳтоб ва сайёраҳоро мушоҳида кард. вақте ки мушоҳида кард, дид дар офтоб доғҳоро дид ки доғҳо дар офтоб ҳаракат мекунанд. аз ин ҷо чархзании офтобро дар атрофи меҳворааш исбот намуданд. вақте ки телескоп кашф шуд, аллакай ин як инқилоби бузург дар илми астрономия овард, чунки баъди кашфи телескоп аллакай тасаввурот дар бораи кайҳон куллан дигаргун шуд. имрӯз барои дарёфт кардани маълумотҳо аз коинот дар бораи ситораву сайёраву ҳар ҷисми осмонӣ ба мо асбобе кӯмак менамояд ки он дар асри 17 ихтироъ шуда буд. номи он телескоп ё дурнамо мебошад. акнун мо метавонем бо кӯмаки ин таҷҳизот ба гузаштаи 14 миллиард сола нигарем, яъне ба он дурие назар кунем ки аз он ҷо рӯшноӣ пас аз 14 миллиард сол омада мерасад. нуре ки имрӯз мо қабул менамоем дар худ асрори ниҳони инкишоф ва таҳаввулоти коинотро дорад. маншаи ҳамаи илмҳо аз коинот сарчашма мегирад. то кадом андоза ҳақиқат доштани ин сухан барои баъзеи мо шояд ошкор набошад, вале бояд қайд намоем ки телевизиону радио ва компютеру телефонҳое ки ҳар рӯз аз он истифода мебарем, ҳамаи онҳо мавҷҳоро қабул карда онро ба қисмҳо ҷудо менамоянд ва рамзҳои онро кушода дар шакли ба мо фаҳмо пешниҳод менамоянд. аз ин ҷо ба хулосае омадан мумкин аст ки рушди техника ва технология ба ҳодисаҳои табиат асос ёфтааст ва барои рушду инкишофи техника ва технологияҳоро донистан, аввал табиат ва қонуниятҳои онро бояд донем.